Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш J. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсул, ягон фирма, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама, барои ҳамхалӣ бошад, маърамат сурат ва маълумотро дар ватсап иморо кунед. Мо дар видео оянда эълонда фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор аст сечкаҳои арзон бо нархҳое ки бениҳоят арзон ва Toyota Corolla, хоб Opel Zafira, хоб Daewoo Lacetti ва Chevrolet Lacetti ва дигар навъи мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон ва Opel седани сайзтани беҳтаринам ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 171 сомонӣ. Мо бошад навор асар мекунем, марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, самосвал газ 53 аст ки соли барои 6 1993 аст ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. ҳам бензин ҳам газ доштаем. Коробка механика, яъне коробкаш нав часпондагӣ ва моторша мегад нав кардагӣ. 2 баллони пеш мегад пачка, 4 баллони мегад 4 баллони ақибаш мегад 80%. Айҷош заводид мешава мегад 100% полоборот. Мотор коробка чӣ хеле гуфтум мегад нав кардем. Ва аккумуляторша мегад пачка мегад сабишу нав мондем. Кузов самосвал мегад то 5, яъне 5 тонн зиёд мегад бор мебарад. хоб сайзтари самосвал беҳтарина мегад сабишу хеле ки дасти як одамда гаштагиае. Дастарошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ ки бо арзонтарам мешавад. Вариантҳои алишам ҳаст. Ягон Opel хетчбек, Opel Sedan, Caravan, Vectra ҳамхали мошино кати алиш мешавад. Фақат ҳамин 4 намуд мошини Opel кати алиш мекунем мегад соҳибшон, хай дигаша маслиҳат мекунем. Ин техника қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. дӯстони азиз, кадомтон ки ҳамхи самосвал газ 53 ки мехарид алиш мекунен, ҳамин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор да. Якум рақамошон аст 918 кор мекунад, WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамошон номери расӣ аст ки инашам кор мекунад ва WhatsApp пайваст дорад. ҳар ду номершон WhatsApp имо пайваст доранд, ҳар душон кор мекунад. Марҳамат, дигар маълумоти пураша аз рақамҳо гирем. Ди мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ 21015 аст ки мошинои советский молодёжни сайзтани беҳтарин. хоб соли барои 6 2004 солае ки судифариш бензини холия, абои мотораш прастои экономи 1.5 литра, коробка механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин 4 баллон пачка, 4 дискаи худаш, салон тоза, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка. Танировкаша мегад нав 1 ҳафта пеш мегад кадем, ҳардуш 1 сола ҳуҷҷа дорад. 4 мегад самбуфер магнитофон мегад, девонаги мегад часпонаги. мошин мегад системаи музикаш мегад беҳтаринай, яъне 4 калонка часпондагиан. салон тоза, ягон сарапидан надорад. мошинча мегад мошини шаҳрияй, бе ягон таъриф, бе ягон камбудӣ, ҳолати беҳтаринай. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 21 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. вариантҳои алишам мегад мебинем, яъне ки ягон вариантҳои хуб дошта бошен пешниҳод кунен. хоб рақамошон аст якумаш мегафон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери расӣ аст ки инашам кор мекунад ва WhatsApp пайваст доранд. салон тоза, магнитофон 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка, 4 баллон пачка. марҳамат, дигар маълумоти пурра аз рақамошон. мошине ки бе расход, бе ягон камбудӣ, хай арзонам мешидай бо. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Opel Zafira аст ки фақат бисёртар вариантҳои алишӣ дорад. хоб соли барои 6 2008 солае ки судифариш бензини холӣ, абои мотораш 2 литри экатека, коробкаш автоматай, сайзтани мошин мегад беҳтарин. мошин мегад 4 баллон 80%, 4 диска, кондитсионер, электропакет, салон тоза, опши мошинча мегад 100% радной краска сиёҳай. 3 сурат дошта ки ҳамин суратоша пешниҳод кардиан. мошин мегад асосан мегад вариантҳои алишиай. ба ягон Toyota Corolla ёки Mercedes-ҳои сечка кати алиш мешавад. яъне ки фақат ҳамин Toyotaҳо алиш мешавад ва сечкаҳо. кадоме ки хеле мошин кати ба Zafira алиш мекунад, марҳамат, хеле вариантҳои хубае. агар кадоме ки сумкати мега мошини моро мехарад, наша 75 та гуфтесам бо арзона мешавад.
мошин мега хеле ки дасти як одам нагаштага сайстанаш мегад бениҳоят тоза ҳама ҷош кор мегад 2008 сол яъне солшам навай сайстанишам беҳтарин хоб ин ҳамин рақамҳои тисел шунаста кор мекунад ва мошин бошад қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ занг зада бештар маълумотша гирен алиши тойота ва мерседес марамат занг занед чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Chevrolet Lacetti аст ки светои сафед соли 46 2006 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад мотори 1.6 литре коробка автомата сайстари мошин мегад нахадва яъне ҳолати на безеб на зур ҳолати средне кожни салон тоза электропакет кондитсионер ҳамачи магнитофон обшим дорад мошин хай сайстари на зури на безеба хай кам мисол мелчовка кордра агар ки мисол ами расход чакнем бо зури бад меша хоб документам дора мега соҳибшо не ки нагуфтан ки чақа ҳуҷҷат мондага не ки обшим документ дорад ин мошин дӯстон ҳам алиши мешава ҳам фурӯхта кадоми сумкати мегирад наша 28 меган бо арзон мешавад кадоме ки алиш мекунад ягон мошинои болотар созтарак боша мегад болоиш пул метем мақсадам медонем ягон мисол ягон астраҷои соз аст ягон сечка ягон намуди мошин дошта бошен ҳачи намудидам мошинои болотар созтар яъне алиш мекунад болоиш сум метиҳанд инаш бо маслиҳат мешава ин мошин дар шаҳри ватан нарша 28 мегад бо арзонтара мекунанд ин ҳамин рақамҳо ҳастанд мегафон позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамҳошунам ватсап пайваст доранд мошинча салон тозаҳак аст фақат ҳамин аз берун камтар ядоҷош камтар мелчовка кор дорад агар хоҳем ки нахоҳем намихи газ дода мегарден нархи мошини қимат арзон аст марамат дигар маълумотша гирем панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан сайстаниҳои беҳтарин соли 46 1997 аст ки бензин газ ҳардош кор мекунад мотори 1.6 простой коробка механика ҳолати мошин мегад беҳтарин мошин мегад ягон камбудӣ ягон расход надорад 6 моҳи дигар тандировка дорад 1 сола ҳуҷҷат 4 та баллон пачка 4 диска хадавой мегад тӯбча дискаҳои 15 мегад нав ба қарибӣ мегад 3000 сомон мегад дискаҳои пачка харидем моторша мегад нав ба қариб мотор карда мегад беҳтарин ҳолат номерои мошин мегад бо хатиш падарка мошин мегад кадоме ки наличи сумкате мегирад арзонтар метиҳем не ки алиш намешавад беҳуда мегад нороҳат накунен срочно мега сум дар курай ягон камбудӣ ягон пусидагӣ ягон сарапина надорад кондитсионер мегад дорад кор мекунад яхай яъне ягон ҷои сарапина надорад кондитсионершам 100% кор мекунад хай мошин обшин беҳтарин ҳолат краскашам ҳамаш заводской беҳтарин ҳолат ки бе ягон таъриф хоб айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе ва фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ конкретно одамони харидода арзонтара мешавад якум рақамҳошон аст 918 кор мекунад мобигапа ҳам хеле программа пайваст будаем ва дуюм рақамҳошон номерои россия аст ки инашам позитсияни кор мекунад дар ин номерои россия имо ватсап пайваст дорад хоб мошини хадита ки чӣ хел тозак аст ки салон беҳтарин ки мошини кам гаштагӣ аст яъне такси гаштагӣ нест мега ҳама ҷош кор мекунад беҳтарин ҳолат хай рафта аз пеш бирем дӯстон мошинча мегӯяд бе ягон расход бе ягон камбудӣ то қасум 45 та одамони харидода арзонтар мешавад марамат дигар маълумотои пурраша асоибашон гирен фақат илтимос ки одамони харидор мега занг занад чунки одамои коргаре беҳуда мега нороҳат накунанд шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Daewoo Nexia аст ки светои сафед соли 46 1995 аст ки бензин газ ҳардош кор мекунад авио мотори 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ҳуҷҷатҳои мошин мега то охири сол аз срок дорад ва 4 калпак 4 баллонаи 70% дорад салоншам тоза мошин мега дар ҳолати хуби техникаи яъне нархишда арзанда дигар маълумотош нест барои кадомтон мехарен нашод дигар чизош бопурсен дастроша мегад фурӯхта мешавад бо нархи 11000 сомонӣ ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғон тепада ин ҳамин рақамҳошон аст тисел кор мекунад кадомтон ки мехарен занг зада бештар маълумотша гирен фақат барои одамони харидор мега бо савдо мешавад арзон мешавад мега соҳибшон бештар маълумот аз рақамҳои поён буда
дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат маълумот шад дар ватсап иморо кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, ҳастад Toyota Corolla ҳастад ки бо нархҳои арзон солҳои 2002 машине ки хоб сӯзишвориш бензини холӣ, авиамотор 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мегад нахадвай. мошин нархш арзон аст, неки солш 2002 май, неки илтимос мегад беҳуда занг назани соҳибшон пешакӣ ҳамин гапа уже навистанд ки шитоби ҳамаи одамони харидода мо ҳамин гапа расонем. илтимос мегад фақат одамоне ки сум дошта бошанд ҳаваю занг зананд. мошин дар душанбе айни ҳол 4 диска, 4 та электропакет, кондитсионер, баллон нав, обшим, раднӯи краска 100%. нашод пусидагӣ ва ҳуҷҷат хадаву чизо ягон маълумот гуфтагӣ нестай. нархи мошина мегад 47 мегад, бисёри бад не, камтар арзон мешавад. ва ин мошин харуда дар шаҳри душанбе рақамошон мегафон астай. ба кадоми шумо ки лозим аст дигар маълумотша мегирен. дӯстони азиз, боз такрор мекунем ки фақат барои одамони харидор мегад беҳуда нороҳат накунанд, чунки одамони коргара мегад бисёр ба телефон гап зада наметонем. 47 бо ягон сум арзон мешудай. кадом намуди маркаи мошине ки ба шумо дар кор бошад дар комментарӣ нависен. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. шумо лайкотон гузорен фаромӯш накунед ва сликаи навори мо дар ватсап имо полисияш кунед. агар имконият ки бошад программа VPN скачат карда баъд навори моро тамошо кунед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Mercedes-Benz C-класс ҳастад ки сечкаи сафед, яъне ҳолати назур на безеб, ҳолати средни. соли пароишаш 1995 ҳастад ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. авиамотор 1.8 литр, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор мегад объёмния, хадавои нав кардагӣ, 4 диска, 4 та баллонаи, яъне соза мегад соҳибшон 60%, 70% мехерай. галавани мотор мегад беҳтарин, хадавоиш нав кардагиай. мошин боз такрор мекунад ки на зури зур, на безеб, ки ҳолати миёна мега соҳибшон. электропакетам дорад. магнитофон салоншам боли мения. хоб дастфирошам мегад пул алкора мефурӯшад бо нархи 25000 сомонӣ. кадоме ки мегира мега соҳибаш бо ягон сум арзон мекунем. 25000 сомонӣ ки опе мисол Mercedes сечка 95 сол. ихе нархода редки хеле мошин меғалта. хоб дӯстон анаки гӯш кунед ки мошин дар куҷа, мошин дар шаҳри Роғонда айни ҳол қарор дорад. кадоме ки мега мехарай мошина омада мегад дар ҳамин шаҳри Роғон мегад омада бина ва ягон сум арзон карда метиҳем. рақамошон ҳаста мегафон кор мекунад. пурра маълумоти аниқташа аз ҳамин рақамо мегирен. марамад вариантҳои алишам ҳаста, метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунем. шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамад роя кунед, фурӯшда мегузорем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.